بعد از گرفتن پتент در دوام 2 ماه باید اویدملین سپارید. این قانون از 7 ژانویه 24 سال عمل میکند. گرچند که 2 سال گذشته باشد هم هنوز آدم‌هایی هستند که اویدملین را نسپاریده پتent‌های آنها аннулировать شده است. امروز درباره چه خیل از تلفن به طریق گوسلوگ اویدملین سپاریدن ممکن است نشان میدهیم. услуга медароем услугаи профили шумо бояд подтверждён мебошад, яъне ки тасдиқ карда шуда. Дар поиск менависем уведомление от трудовой деятельности. Продолжить поиска зер мекунем дар ин ҷо. Подать уведомлениеро зер мекунем. Начатро зер мекунем. мо аз номи организатсия кор мекунем, барои ҳамин организатсия вибрат мекунем. Дар ин ҷо полис добровольное страхование зер мекунем. дар ин ҷо верне зер мекунем. Инро верне мегӯем. Верне зер мекунем. Боз верне зер мекунем. Укажите кем виден паспорт. Паспортро кадом органи давлат дода шудааст, ҳамина менависем. Мисол гирем ОМВД в Душанбе. Укажите сведения о вашем гражданстве. Дар ин ҷо гражданстве худро менависед, яъне ки Таҷикистон. дар ин ҷо маълумоти фирмае ки шумо кор мекунед, компанияе ки шумо кор мекунед, ҳамонро медароред, яъне ки ин компания, КПП компания, оклини компания. ин маълумотҳо дар договор бояд бошад. Агар дар договор набошад, ҳамон ин компания дар интернет менависед, мебарорад дигар маълумотҳоро. хоб укажите номер телефона работодателя, яъне ки ҳамон телефони рақами телефони компания менависед. ин мумкин отдел кадр бошад, ё ки бухгалтер бошад, ё ки начали хутон, ҳамина медароред. дар ин ҷо серия ва номери патента медароред. дар низаш ин бланк патента, яъне ки дар ақиби патент нависта шудааст, серияш PR мешавад, номери бланка ҳамон 7 рақам мешавад. Пушти патент мешавад ин ҳамаш. Продолжить зер мекунем. Дар ин ҷо договортон чӣ хеле бошад, ҳамона вибрат мекунед. Трудовой договор. Профессия худро менависед. Дата заключения договора менависед дар ин ҷо. дар ин ҷо фактически адрес работы менависед, яъне ки дар куҷо факту кор мекунед, ҳамон адреса медароред. агар дом набошад, нет домая зер мекунед. Агар квартира набошад, нет квартира. Дар ин ҷо квартира нест. дар ин ҷо трудовой договортона вибрат мекунед. трудовой договорро ҳамон иловаҳое ки телефонӣ барои скан кардани документҳо ҳаста, бо ҳамон иловаҳо, бо ҳамон приложенияҳо бояд скан карда тайёр кунед. хубаш ҳамин аст. дар ин ҷо продолжить зер мекунем. дар ин ҷо ҳам продолжить зер мекунем. шуд, уведомление равон кардем. дар ин ҷо бояд статуси ҳамон заявление худро бояд дида истед, яъне ки заявление получено мешавад, заявление отправлено мешавад, заявление зарегистрировано мешавад. дар охир услуга оказана ёки услуга отказана мешавад. агар услуга оказана шавад, ҳамаш хуб. агар услуга отказана бошад, мебинед сабабаш чист. агар сабабаш ислоҳ карда дуввумбора роҳӣ мекунед. اگر خودتون اویدملین سپاریده نتوانید میتوانید با ما از تلگرام مراجعه کنید.